дар барномаҳои қаблӣ вобаста ба мардумфиребии чанд тан аз сергарон гузориш омода кардаву пешкаши бинандагон гардонида умед доштем ки мардум аз ин ибрат гирифта назди чунин авомфиребон намераванд. мутаассифона имрӯзҳо боз ёфт мешаванд чунин нафарони зудбовар ва хурофотпараст ки ба чунин қалобон бовар мекунанд. як нафар истиқоматкунандаи кӯчаи ҳувайдуллоеви ноҳияи Сино барои ба серу ҷоду машғул гардидан аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардид. машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ яке аз амалҳои нописандидатарин ба шумор меравад. новоста аз таъкидҳои ҳамешагӣ ҳастанд нафароне ки ба чунин амал машғул шуда бо рӯи фиреб аз шаҳрвандон маблағ мерӯёнанд. кормандони милитсияи пойтахт зимни як амалиёт муайян намуданд ки шаҳрванд абдуллоева зуҳро иброҳимовна соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе кӯчаи ҳувайдуллоев ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул аст. зимни санҷиш муайян карда шуд ки номбурда дар манзили истиқоматии худ ба хотири ба даст овардани маблағ ба сеҳру ҷоду ва фолбинии шаҳрвандон даст задааст. номбурда худро ҳамчун табиби халқӣ муаррифӣ намуда, вале дар асл бо истифода аз ҳар гуна ашё ва ҷисмҳои карахт гӯё ба дарди шаҳрвандон даво мебахшида бошад, онҳоро сеҳру ҷоду мекардааст ки зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда як қатор ашёҳои барои сеҳру ҷоду истифодашаванда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. таассуфовар он аст ки баъзе аз шаҳрвандон ба чунин афрод бовар карда ба ҷои муроҷиат ба тибби муосир аз чунин мардумфиребон дармони дард меҷӯянд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати шаҳрванд абдуллоева зуҳро барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ бо моддаи 482 кодекси хугвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. ҳамзамон барои минбаъда ба ин амал машғул нашудан ба таври қатъӣ номбурда огоҳонида шуд.